дар муассисаи давлатии маркази дарёфт ва рушди истеъдодҳои назди сарраёсати маорифи шаҳри Душанбе ҷаласаи якуми кумитаи тадорукоти озмунҳои шаҳрии тоҷи сари ҷумла ҳунарҳост илм ва забондонӣ ҷаҳондонӣ бо иштироки Одилзода Дилбар Раҳим, муовини раиси шаҳри Душанбе, раиси комиссияи озмун, Исмоилзода Баҳром Мансур, сардори сарраёсати маорифи шаҳри Душанбе, инчунин ҳайати ҳакамони озмунҳои мазкур доир гардид. Ҷаласаро Одилзода Дилбар Раҳим, муовини раиси шаҳри Душанбе, ифтитоҳ намуда иброз доштанд, озмунҳои шаҳрии тоҷи сари ҷумла ҳунарҳост илм ва забондонӣ ҷаҳондонӣ бо қарорҳои дахлдори раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ҷиҳати амалисозии тадбирҳо вобаста ба 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф, рушди тафаккури техникӣ, тарғиби ҷаҳонбинии илмӣ, дастрасӣ пайдо кардан ба техникаву технология, тавсияи ихтироъкорӣ ва навоварӣ, пайвастани илм бо истеҳсолот, ҷалби муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ба омӯзиши амиқи фанҳои дақиқ, риёзӣ ва табиӣ, дарёфт ва муаррифии истеъдодҳои нав дар ин самтҳо ҳамзамон бо мақсади ҷалби оммавии хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ба забономӯзии инкишофи зеҳнӣ ва ҷаҳонбинӣ, сайқал додани заковат ва малакаҳои забондонӣ, дарёфт, муаррифӣ ва ҳавасмандгардонии истеъдодҳои нав ва дар ин самт ба тасвиб расидааст. Дар идома аз натиҷаи даври ноҳиявии озмунҳои мазкур натиҷагирӣ карда шуд.